Мана меҳмонҳо аз худи кам Хумсангир. Имшаба меҳмони бобои Абдуғаффор дар ошхонаи «Дидори дӯст», воқеъ дар ҷамоати Мастчоҳ, Ҳоҷи Амиров. Ош чӣ хеле, ако? Беҳтарин. Якам оши ҳар ҷоро хӯрдагӣ, рости гап, хостанд, ки фаҳманд, ин Мастчои ошпазош чӣ хел бошанд гуфта, баҳо метиҳанд. Баъд «Дидори дӯстангоҳ», агар повара номаша донед, ҳатман дар комментария нависед, ки и кӣ будааст, чӣ дасташ гул. Ош ба гам нест, афташ хушрӯ метобад. Бояд мазза шита. Ранг тарбуз гигант. Беҳтарин, гигант, чемпион. Ранги тарбуз гигант, сочный. Ҳа, иштиҳои соф барои шумо ва барои мухлисотон. Илем ҳамеша мухлисои бобои Абдуғаффор доим ҳамаи ошхонаҳо бишита, ошои якбаяка зада, маишат карда гарданд. Саломату сарбаланд бошед.